ширкати дорувори шифо бахшида ба моҳи шарифи рамазон тахфиф эълон кардааст. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мард, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва инчунин доруҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва дарди дилро нес кардан, доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар. Ширкати бародарони тоҷик дар хизмати шумо мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. 20% тахфиф дорад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо як ахбороти нава мерасонам ва дар идомаи барнома комментарияҳоро мехонам, ба саволотон ҷавоб мегардонам. Видеоро бо диққат то охирша тамошо кунен ва ба дигарорам равон кунен. Дар Перм ба кор гирифтани муҳоҷирон манъ карда шуд. Ба муҳоҷирон кор дар 11 соҳа аз ҷумла таксиронӣ ҳам манъ карда шудааст. 9 апрел дар қаламрави Пер фармоне дар бораи манъи кори муҳоҷирон дар баъзе соҳаҳо эътибор пайдо мекунад. Яъне ки шурӯъ карда аз 9 апрел як фармони нав ба имзо мерасад ва барои манъи кори муҳоҷирон дар шаҳри Перм амалӣ карда мешавад. ҳамин тариқ хориҷиёне ки бо патент кор мекунанд ҳамакнун дар 11 соҳа имкони кор карданро аз даст медиҳанд. Дар байни соҳаҳои мамнӯъ барои муҳоҷирон аз ҷумла рондани таксӣ ва дигар навъҳои нақлиёт, савдои чакана, кор дар ҷангал ва истихроҷи нефту газ дохил мешавад. Як чизи дигарам қайд мекунам, ки хеле ки медонен конкурс рафтесай ва дар конкурс 11 дона призай, якта мошини Лада Приора ва 10 дона конверти 5000 рубла. Нархи як дона билет 250 рублай. Барои билет харидан дар инами картаи Сбербанк сумтона мепартоин. Карта ба номи Мунис Хуршедович мебоша ва чектона метонен ки дар рақамҳои WhatsApp роӣ кунен. Ҳамагӣ 160 донаи дигар билет мондагӣ будроин бахти хитона бисанҷен, соҳиби приз мешен. Рӯзои наздик финалай. Ва мегзарем ба қисми ҷавоб додани комментарияҳо. Бос нависондай. Патент ҳаст, регистратсия тамом шидай. Равем аэропорта депорт мекунанд. Агар аз вақти тамом шиданаш муҳолати бисёр гузаштагӣ набоша, ягон мушкилӣ ба вуҷуд намеояд, бародари азиз. Руслан нависондай. Нафаҳмидам, 2 рӯз пеш призив сар шуд ва ин қадар призивник аллакай аз куҷо пайдо шуд? Значит 1-10 рӯзи дигар дар Вест Тоҷикистон аблава буд мешавад. Мумкин, бародари азиз, шояд аз сабаби зиёд будани хоҳишмандо аллакай нақшаи хечона тезтар ба анҷом расонидастанд. Любител бильярд нависондай. Салому алейкум Сорбон, ман 19 октябри соли 1994 аблава мебарад ё не? Илтимос ҷавоб гардон. Пешакӣ раҳмат. Худд ҳисоб ки, бародари азиз, агар 27 солара пир кардагӣ бошӣ, ба хизмат даъватат намекунанд. Солиев нависондай. Ягон қонуни нав нест. Кори ту фақат барои реклама ва барои лайк набошад. Сарлавҳаро дуруст гузор. барои чӣ бад тамошо мекунӣ охи видеои мара? Агар ки нодуруст бошад, ты бефаҳм бошӣ, ты тупой бошӣ, айби ма чия охи? Як каси дигар нависонда. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ ва баракату. Худованд умрта дароз кунад. Акай Сорбон, раҳмат. Ман Россия рафтам, 30 сол гаштам. Ака мара ба праваи фалшивӣ доштанд ва судам кардан. Спецприём 48 рӯз хоб кардам. Ака нома алиш кардам. Ҳозиравам мегардонанд аз аэропорт ё ки не? Илтимос ҷавоб гӯед. Раҳмат. Ассалому алейкум. Яъне барои праваи фалшивӣ доштан дар кодекси ҷиноятии Федератсияи Россия моддаи 327 омадагиай ва аз 3 қисм иборат мебошад. қисми якумаш 80 000 рубл ҷарима, қисми дуюмаш корҳои ислоҳия ва қисми сеюмаш аз 6 моҳ то 2 сола аз озодӣ маҳрум мекунанд. Ва и статья депорт надорад. Чихеле ки ҳозир худат гуфтаистай, 48 рӯз маҳкамат кардиян ва ту Тоҷикистон омадӣ ва ному фамилията иваз кардӣ, рафта метавонӣ озодона. Диловар нависондай. Ассалому алейкум брат. Бе пули YouTube кор кардан чихеле 100% барои азиз, тақрибан 1 моҳ зиёд шид ба фикрам YouTube да блогеро дига пул наметиҳад. аз сабабе ки тамошобинои блогерои тоҷик аз Федератсияи Россия мебошанд. Созай одами кор мекардагиш кор кардесай. Як каси дигар нависондай. Ака пропискара ки проверка мекунад, номерошона бинавис. Номерои одаме ки проверка мекунад, регистратсия дар база дании Россия ҳаст ё ки нест, дар рӯи экран мемонам, дар WhatsApp-аш муроҷиат кунед. Проверка мекунад ва ҷавобтон мегардона. Ногуфтан ҳамона ки проверка карданаш платни мебошад. Тураев нависондай. Сорбон, ман ҳамин хай илтимос кардам, ба саволи ма ҷавоб бидеҳ. Ҷавоб надодӣ, бо илтимос мекунам, ба саволи ма ҷавоб бидеҳ. Патенти ма
2 моҳи дигар шудааст. Ман официально кор намекунам. Чӣ хел кунам, патент кунам, диюмбора илтимос ҷавоб диҳед. Нафаҳмидам саволта рости гап хушро, вале барои диюмбора патент кардан ҳар як шаҳрванди хориҷие ки дар Россия қарор дорад 1 моҳ пеш аз буд шидани сроки патентеш бояд ба ФМС муроҷиат кунад барои продлит кардани патентеш. Вале касое ки ҳамин кора намекунанд ва мехоҳанд ки диюмбора патент бигиранд, бояд ки граница бигзаранд ҳатман. Тамом ҳамин қадар роҳ дорад. Азимов нависонда: ака як савол метиҳам, ответша срочно диҳед. Илтимос, ман дар Тоҷикистон дар военкомат имзо монда Москва омадам. Мана Москва барад метавонанд ё семья мага метиҳанд? Илтимос ответ жду бурад. Бале бародари азиз, вақте ки ту имзо мондӣ ва саркашӣ аз хизмат ки кардӣ, мутобиқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон кодекси ҷиноятӣ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавӣ. Умед Обидов нависонда: акай Сормон роҳи оҳан ҳуй мешава, бояд ки то тобистон моҳҳои август ё ки июла роҳи поезд кушода шава. Исо Ғаюрзода нависонда: салом ака, созуи ман дар Россия омадам, документ накардам, 3 моҳ шида, чӣ кор мешава? Агар ки биқапанд, мебаранд маҳкамат мекунанд 1 рӯз 2 рӯз ва депортатсият мекунанд. Шерзод Умаров нависонда: салом брат, аблава кай тамом мешида боша? Даъват ба хизмати ҳарбӣ моҳи майда аллакай 27 бад анҷом мерасам. тамошобинони азиз, ба ҳамаи барномаи худмона ҷамъбаст мекунем. ҳатман дар канали ма обуна бишен то барномаҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.